Ёсман Шокирова ҳастам, иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2024. Хушбахтона ҳамасола дар саросари кишвари азизамон ин озмунҳо баргузор карда истодааст ва ман низ ин сол иштирокчии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман мебошам. Дар ин ҷо ҳузур доранд бисёр довталабон ва ҷавононе ки ба майл рағбат доранд ба ҳунари навозандагӣ, сарояндагӣ, дизайнерӣ ва дигар ҳунарҳо, ки мехоҳанд дар оянда муваффақ гарданд. Раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе, ки ин ҷо даври дуввуми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гарда истодааст. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки баҳри дастгирии ҷавонон ва наврасон чунин озмунҳоро ба роҳ мондаанд ва ин боис мегардад, ки чеҳраҳои нави санъат рӯи саҳнаҳо биёянд ва ба халқу ватани азизи хеш содиқона хизмат намоянд. Ба ҳар яки иштирокчиёни озмун барору комёбӣ ва муваффақиятҳо таманно мекунам.